салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Сархати барнома чунин аст. таҷлили рӯзи устод рӯдакӣ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон, омӯзиши суруду мусиқӣ дар муассисаҳои томактабӣ, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар вилояти Суғ. Шарҳи бештари хабарҳо. Маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе барои хонандагон рӯзи дарҳои кушодро роҳандозӣ намуд. Дар ин чорабинӣ мактабачагон фаъолона ширкат варзиданд. Муфассал дар сюжет таҳия гардида. имрӯзҳо марказҳои эҷодии пойтахт бо мақсади ҷалби хонандагон ба маҳфилҳои иловагӣ рӯзи дарҳои кушодро роҳандозӣ намуда истоданд. Чунин як тадбир бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи мазкур ҷараён гирифт. тавре масъулин иттилоъ доданд, айни замон муассиса аз рӯи 11 иттиҳодияи таълимӣ фаъолият намуда истодааст. машғулиятҳои иловагии марказ аз фанҳои математика, физика, химия, биология, барномасозӣ, забон ва адабиёти тоҷик, забони русӣ, забони англисӣ, асосҳои давлат ва ҳуқуқ, таърихи халқи тоҷик ва география иборат мебошад. маврид ба зикр аст ки айни ҳол дар муассисаи мазкур 250 таълимгиранда аъзо буда фориғ аз дарс ба машғулиятҳо фаро гирифта мешаванд. тавре рафти қабули довталабонро мушоҳида намудем. ҳар як омӯзгор вобаста ба нақшаи кории худ саволу масъалаҳоро ба таври тестӣ омода намудааст ки аз рӯи он дониши хонандагонро санҷида ба маҳфилҳо аъзо менамоянд. дар марказ зиёда аз чанд маҳфил иштирок мекунад ки аз он ҷумла химикони ҷавон, математикони ҷавон ва донандагони ашъори бузургони тоҷикон мебошад. ҳадаф ва мақсади марказ ин омода намудани кадрони хонандагони боистеъдод ва лаёқатманд ба озмунҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳурӣ мебошад. бояд гуфт ки барои донишомӯзии таълимгирандагон дар маркази мазкур шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. омӯзгорон низ ҳарчи бештар талош доранд ки хонандагонро ба олимпиадаҳои дохиливу байналмилалӣ омода намоянд. тибқи иттилоъ дар давоми фаъолияти худ хонандагони муассисаи номбурда дар чандин озмунҳои фаннӣ иштирок намуда ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ даст ёфтанд. мақсади асосии масъулин ва омӯзгорон фароҳам овардани шароити мусоид баҳри инкишофи зеҳнии насли наврас, бедор намудани қобилияту истеъдод ва шавқу ҳавасмандии онҳо ба донишомӯзӣ, дарёфти чеҳраҳои боистеъдод ва тайёр намудани онҳо ба озмунҳои дохиливу байналмилалӣ ва инчунин тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ба ҳисоб меравад. ҳамасола дар ҷумҳурии санаи 22 сентябр ҳамчун рӯзи рӯдакӣ ҷашн гирифта мешавад. бахшида ба ин рӯз дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷамъомад доир гардид. дар ҳамоиши мазкур гуфта шуд ки аз соли 2002 инҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола 22 сентябр бо номи рӯзи рӯдакӣ маъмулан бо баргузории конферансҳо, суҳбату ҳамоиш ва мулоқот бо аҳли фарҳангу адаб ҷашн гирифта мешавад. фарҳангиёни тоҷик чунин тадбирро имконе барои боло бурдани ҷойгоҳи рӯдакӣ дар миёни ҷомеа ва дар амри шинохти бештари насли ҷавон аз осори ин шоири тавоно медонанд. зикр карда шуд ки дар тӯли асрҳои баъдӣ ба дунёи адабиёт садҳо суханварон ворид шуданд ки аз бештари онҳо ёде боқӣ намонда ва ё шеърашон дар дили мардум ҷой нагирифтааст. вале рӯдакӣ ва шеъри ӯ дар ҷаҳони муосир низ мақомеро сазовор аст ки он дар хури дарди замон мебошад. ҳамзамон дар идомаи ҷамъомад қайд гардид ки устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ асосгузори адабиёти классикии тоҷик маҳсуб ёфта ҳамчун нобиғаи беназири таърихи миллати тоҷик шинохта шудааст. муҳимтарин хидмати ин абармарди адабиёт бо осори бебаҳои худ он аст ки дар ташаккули забони адабии тоҷикӣ ва ҳифзи он хидмати таърихӣ ба анҷом расонидааст. ба андешаи ширкатдорони ҳамоиши мазкур андешаҳои волои инсондӯстии Рӯдакӣ на танҳо дар тарбияи ҷавонони кишвар дар самти дӯст доштани забон, адабиёт, осори фарҳангӣ ва ниҳоят дӯст доштани ватану эҳтиром гузоштан ба таърихи пурифтихор ва шахсиятҳои номовари миллат таъсиргузор аст, балки дар ҷаҳони муосир ва коста гардидани ахлоқу маънавиёт дар аксари кишварҳои мутараққии олам барои таҳкими арзишҳои умумибашарӣ хеле муҳиманд. бояд қайд намуд ки ашъор ва осори устоди Рӯдакӣ ҳамеша пур аз ҳикмат ва таҷрибаи рӯзгор мебошанд. мактаби бузурги шоирие ки ин бунёдгузори адабиёти тоҷику форс ҳанӯз беш аз 1000 сол пеш ба мерос гузошта буд, ҳоло ҳам побарҷост ва тӯли садсолаҳо метавон аз ин мактаб сабақҳо бардошт. маврид ба зикр аст ки имрӯзҳо дар китобхонаҳои кишвари мо осори адибони маъруфи тоҷик нигоҳ дошта мешаванд. насли наврасу ҷавони кишварро мебояд онҳоро мутолиа намуда аз таъриху фарҳанги миллати тоҷик бархурдор гарданд.
дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои саводомӯзии насли наврас марказҳои рушди барвақтии кӯдакон фаъолият мекунанд, ки шумораи зиёди кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. гузориши Назира Ёрбек. дар доираи ҳамкориҳои самарабахши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд солҳои охир дар шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон марказҳои рушди барвақтии кӯдакон фаъол гардонда шуданд, ки дар тарбияи томактабии кӯдакон нақши назар аз доранд. ин марказ зиёда аз 1 сол дар шаҳри Хӯрух фаъолият дорад, ки дар он бештар аз 200 кӯдак ба таҳсил фаро гирифта шуданд. кӯдакон дар маркази мазкур илму ҳунар, одобу ахлоқи намунавӣ, рақсу суруд ва бозиро аз худ намуда баҳри рушди ҳаёти минбаъда ҷаҳду талош менамоянд. онҳо ҳар гуна расмҳои зебои табиати нотакрори Тоҷикистон, парчам, нишон ва дигар расмҳои ватану ватандориро рӯи коғаз тасвир намуданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шахсан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон баҳри рушди зеҳнии кӯдакон шароитҳои мусоид фароҳам оварда, кӯдакон аз чунин имконият васеъ истифода менамоянд. маҳз дар ҳамин ҳаём дар замири насли наврас ғояҳои муҳими ватандӯстӣ, ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ тарбия меёбанд. خیلی خوشروی است، خوشمزه و خوشبوی است. اولی الف با انجیر، انار، اپلسین، لذت اصل دارد، انگور، جوی، شیرین. گلیم رنگا، گلا کشتنگا تنگا، گلیم خرده کویا، تفا برای انگا. در مرکز انکشاف بروقتی کودکان به سطح و صفت تعلیم کودکان و رشد ذهنی آنها از جانب آموزگاران توجهی بیش ظاهر کرده می شود. آموزگاران کودکان را در روحیه خودشناسی و خودآگاهی، وطندوستی و وطنپروری، دوستی بین همدیگر و حرمت کلانسالان تربیت می نمایند. ما روزه کوشش میکنیم که کودکان رو همه طرفه، همه جانبه به مکتب آماده نماییم. ما کوشش میکنیم که کودکان رو در روی وطندوستی، مهنت دوستی، مهر و محبت به وطن به دیار خویش تربیت نماییم و هر روزه مشغولیت خودمون رو با سرود ملی جمهوری تاجیکستان شروع می نماییم. این شهادت آن است که فرزندان ما به وطن محبت زیاد دارند و ما هم در برابر کودکان کوشش میکنیم که حیات روزه کودکان رو رنگین و گوارا نماییم. کودکان آینده ملت و دولت می باشند. از این روی حکومت کشور بهر آینده این سرزمین تربیت کودکان را در مد نظر میگذارد، زیرا آینده ملت در دست آنهاست. дар муассисаҳои томактабии ҷумҳурӣ бо мақсади тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи фарҳангдӯстӣ машғулияти тарбияи мусиқӣ ба роҳ монда шудааст, ки он дар як ҳафта 2 маротиба сурат мегирад. шарҳи ҳамкорони мо аз муассисаи томактабии рақами 41 шаҳри Душанбе. тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи фарҳангдӯстӣ, шинохтани санъати бои тоҷик ва дарк намудани мусиқӣ яке аз масъалаҳои асосӣ ба шумор меравад. дар замони муосир дар муассисаҳои томактабӣ низ ба машғулияти мусиқӣ диққати махсус дода шуда, тарбиятгирандагон пайваста ба он ҷалб карда шудаанд. дар муассисаи томактабии рақами 41 ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт барои гузаронидани машғулияти тарбияи мусиқӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. машғулияти мазкур дар толори фарҳангии боғча сурат гирифта, он бо асбобҳои мусиқӣ ва навиштаҷотҳои махсус муҷаҳҳаз мебошад. айни замон дар кӯдакистон 8 гурӯҳ фаъолият мекунад, ки барои гузаронидани машғулияти тарбияи мусиқӣ 2 мураббии таҷрибадор ба кор ҷалб шудааст. дар рафти машғулият муаллим бо истифода аз имконияти фароҳам оварда шуда, машғулияти мазкурро шавқовар ба роҳ монда, насли наврасро бо асбобҳои мусиқӣ аз наздик шинос менамояд. тавре аён гардид, кӯдакон бо шавқу рағбати зиёд ба машғулияти мусиқӣ ҳозир шуда, шеъру сурудҳои ватандӯстона ва рақсҳои мавзунро иҷро менамоянд. дар кӯдакистон дар як ҳафта мо 2 маротиба машғулияти мусиқӣ мегузаронем. машғулияти мусиқӣ барои шинос кардани насли наврас аз синни хурдсолӣ бо асбобҳои миллӣ ва санъати мусиқӣ мусоидат мекунад.
бояд гуфт ки давомнокии машғулияти мазкур вобаста ба синни соли кӯдакон дар гурӯҳҳои хурд 25-30 дақиқа, дар гурӯҳҳои калон бошад 30-35 дақиқа бароҳ монда шудааст ки рафти он аз рӯи барномаи махсуси таълимӣ сурат мегирад. тибқи нақша ҳамаи тарбиятгирандагон ба ин машғулият ҷалб шуда ба чорабиниҳои фарҳангии муассиса омода мешаванд. ҳамзамон дар рафти гузаронидани машғулияти тарбияи мусиқӣ бо истифода аз суруду оҳангҳо миёни кӯдакон бозиҳои гуногун низ бароҳ монда мешавад ки барои дарки мусиқӣ ва шавқманд намудани насли наврас ба фарҳангу санъат мусоидат мекунад. тӯли як сол мешавад ки дар назди муассисаи давлатии Аҳорун маркази касбомӯзӣ фаъолият мекунад. маркази мазкур бо мақсади рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби ҷавонон ба омӯзиши ҳунарҳои миллӣ бароҳ монда шудааст. гузориши Зайнураи Асрор. имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ барои ҳарчи бештар ҷалб намудани ҷавонон ба касбомӯзӣ марказҳои гуногун фаъолият мекунад. бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар назди муассисаи давлатии Аҳорун маркази касбомӯзӣ бароҳ монда шудааст. маркази мазкур бо мақсади омӯзонидани ҳунарҳои миллӣ ба ҷавондухтарон ва эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ фаъолият менамояд. дар ин даргоҳ ба духтарон касби дузандагӣ, гулдӯзӣ, попурзанӣ, сохтани ҳар гуна ашёҳо бо нақшу нигори миллӣ, духтани шиму костюм, либосҳои миллӣ ва аврупоӣ омӯзонида мешавад. ҳамаи ин ҳунарҳоро ба духтарон Марҳабо Қурбонова, зани ҳунарманд меомӯзонад. мафсуф чанд сол аст ки ба эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ машғул аст. дар тӯли фаъолияти хеш шогирдони зиёдро тарбия кардааст. имрӯз низ дар маркази касбомӯзӣ ба 24 нафар духтар ҳамарӯза дар 2 баст ҳунар меомӯзонад. ӯ иброз дошт ки тӯли 3 моҳ ҷавондухтаронро ба касбомӯзӣ ҷалб намуда, ҳамаи нозукиҳои касби дузандагӣ, гулдӯзӣ, попурзанӣ ва дигар ҳунарҳои миллиро меомӯзонад. Гулафзо Машрабзода донишҷӯи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. ҳамзамон дар вақти холигии худ ба маркази мазкур омада касбу ҳунар аз худ менамояд. як моҳ мешавад ки ба ин марказ омада касби дузандагӣ омӯхта истодам. дар ин ҷо муаллима ба мо тамоми нозикиҳои духтанро меомӯзонад ва дар тӯли як моҳ ман духтани либосҳои миллӣ ва аврупоиро омӯхтам ва кӯшиш менамоям ки дар оянда дузандаи хуб шавам. бояд қайд кард ки маркази номбурда бо дастгирии ҳукумати мамлакат соли 2018 ба фаъолият оғоз намуда, то имрӯз 150 нафар занону духтарони ҷавонро соҳиб касб намудааст. иштирокдорони ин марказ дар якҷоягӣ бо омӯзгорашон дар соли равон дар 6 намоишгоҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва 1 намоишгоҳи байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Беларусия сурат гирифт иштирок намуда, маҳсули корҳои эҷодияшонро ба намоиш гузоштанд ва бо гирифтани ҷойи намоён ба ватан баргаштанд. ёдовар мешавем ки дар ин даргоҳ ҳамаи ин ҳунарҳо ройгон ба духтарон омӯзонида шуда, пас аз хатм ба онҳо шаҳодатнома низ супорида мешавад. ин марказ барои соҳибкасб намудани мо духтарон мусоидат мекунад. мо дар ин ҷо духтани гулдӯзӣ, попурӣ, либосҳои миллӣ, аврупоиро омӯхта истодаем. масъулини маркази мазкур нақша доранд ки моҳи феврали соли 2020 дар назди муассисаи давлатии Аҳорун боз маркази қаннодӣ ва атласбофиро низ ба истифода диҳанд, ки ҷавондухтарон метавонанд дар баробари ҳунарҳои мардумӣ дигар касбҳоро низ омӯзанд. дар вилояти Суғд миёни наврасону ҷавонон даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардида истодааст, ки дар он ҷавонони соҳибистеъдоди вилоят ширкат варзиданд. шарҳи ҳамкорони минтақавии мо. дар қасри фарҳанги суғдиён давоми 3 рӯз аст ки даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гарда истодааст. дар рӯзи 3 аз шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон, Исфара, ноҳияҳои Ҷаббор Солов, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ ва Зафаробод зиёда аз 100 нафар сарояндагону навозандагон, оҳангсозон, ровиён, раққосон ва шоирон дар ин давр ширкат намуданд. ба гуфти масъулини раёсати фарҳанги вилоят, озмун бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баландбардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав, инчунин таълифи ашъори баландғояи ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ баргузор гарда истодааст. ҷоизи зикр аст, ки дар рӯзи дуввуми даври вилоятии ин озмун намояндагони шаҳру ноҳияҳои
Истиқлол, Куни Бодом, Деваштич, Шаҳристон, Панҷакен, Истаравшан ва Гулистон иштирок ва ҳунарнамоӣ намуданд. Озмун аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровии беҳтарин доир карда истодааст. Дар назар аст ки дар охири рӯзи озмун раванди баргузории он ҷанбаст ва ғолибон муайян карда мешаванд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.